Chevrolet Aveo соли барориш 2007. Мошин вагонни дӯстон, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, мана мултирол, ролош лифт. Ҳай, пробегашам мефаҳмем ҳозир. Мана ҳолати салони мошин. Ако пробегаш ча? Мегӯ. Мана ҳолати салони қафои мошин. Аз бинем пробегашам мегӯем дӯстон. 379 ҳазор километр пробег. Мотор 1.5, 16 клапана дӯстон. Сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4? Гази Евро 4. Расход чанд? 7 литр бензин. Расходаш 7 литр бензин киди 7 километр мегардад дӯстон. Газ киди чанд? Газ номаълум гуфтасян. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 53 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 89 99. Chevrolet Aveo соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад, европейка дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. На, абу пробегиша нишон метӣ, на? Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег. Ҳай пробегиша мефаҳмем ҳозир. Калиташ набуд насико? Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳозир пробегишам мефаҳмем дӯстон чанд. 157 ҳазор километр пробег. Мошин кам гаштиг дӯстон мана. Мотор 1.2, 8 клапана дӯстон. Сӯзишвориш газ, бензин. Бензин, а? Фақат бензин буд, расход чанд? Расходаш 5 литр дӯстон, моторош экономичный. Ин ҳолати мотори мошин. Дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 89 99. Toyota Yaris соли барориш 2008. Мани ҳолати мотор, мани ҳолати мошин, мана дӯстон ҳолати берунаш. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш автомат, ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад дӯстон. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Ман ҳолати салон чӣ хеле ки дида истодаед, дар ҳолати хуб. Ман ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.3, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чанд газ киди ако? Газ киди? Расходаш 8 литр газ ки 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Мошин чӣ хеле ки дида истодаед, дар ҳолати хуби техникӣ. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 80 10. BMW X5 соли барориш 2003. Мани намуди бернаи мошин. Мана ҳуҷҷатош то моҳи апрел дӯстон, то моҳи апрели соли 2022 ҳам санҷи техника, ҳам оинаҳои сиёҳшиша. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин оиначаҳои пеш электроника, коробкаш чӣ хеле ки дида истодаед автомат дӯстон. Ва инҷа центр замок дорад, ду сиденияҳои пеш обогрев сидений, боз ва инҷа радио FM, CD плеер дорад. Пробег 470 000 километр пробег, мултирол, рӯлош лифт. Мани ҳолати салони мошин, сиденияҳошам лифт дӯстон. Мошин истодагӣ гуфтасия. Ҳай мани ҳолати салони қафои мошин мана дӯстон. Мотор 3, сӯзишвориш дизел, расходаш 8 литр ва тақрибан 100 километр мегардад дӯстон. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 631 63 63. Hyundai Avante соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. Мани намуди бернаи мошин. Мани ҳолати балонош дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳай ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат. Ва инҷанда ауксош ҳаст, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, ҳама наворотош ҳаст. CD плеер дорад, монитор дорад, мултирол, рӯлош лифт. Пробегаш 143 000 километр пробег дӯстон. Мани ҳолати салони мошин, сиденияҳош кожаный мебошад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Боз гуфтасиян ки задний камераям дорад гуфтасиян. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Оли ягон бор газа дидагиш не. Расход чандта? Расходаш 8 литр, 9 литр ва тақрибан 100 километр мегардад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон. Ёдовар мешавем дӯстон, ҳуҷҷатош яксола мебошад. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 980 73 70. Шудаги ако? Hyundai Sonata соли барориш 2010. Мошин вагон мебошад. Мани намуди бернаи мошин. Трав кардем омдаги даст дӯстони азиз, беразборни. Манин ҳолати балонош, дискош 18 гусосиян. Намуд аз қафои мошин дӯстон. Қафошма 4 паҳроникҳои қафо дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, боз сиденияҳош лифт, чорни кожа дӯстон. Инҷанда ауксу вайҳош ҳаст, CD плеер, монитор. Пробегаш 127 000 километр пробег гуфтасиян. Мултирол, рӯлош лифт, сиденияҳоям лифт. Мани ҳолати салони қафои мошин. Сиденияҳои қафошам обогрев сидений. Бомаш панорама будааст. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Аз ҳисоби ки мошин вагон мебошад, вале расходаша ченкидаги не, дӯстон. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 22 03. Chevrolet Cruze соли барориш 2010. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ҳолати балонош, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 паҳлоникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин ду оиначаҳои пешшам электроника, коробкаш автомат. Дута сиденияҳои пеш гарму хунук, дӯстон. Боз инҷа центр замок дорад, ин CD-плеер дорад, мултирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин. Сиденияҳош кожини мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад, дӯстон. Бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш 95 000 километр пробег. Мошин бисёр гаштагиш не. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 82 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 744 67 70 92 39 10 70. BMW қош соли барориш 2009, дӯстон. Ман пешанда 4 паҳлоникҳои пеш. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ҳолати балонош. Намуд аз қафои мошин. Қафош меам 4 паҳлоникҳои қафо дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, робот, дӯстон, бортош компютер, климат-контрол, мултирол, ҳама наворотҳои ин замона. Калиташ стоп-стар, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, мултирол, рӯлош лифт. Пробегаш 184 000 километр пробег. Сиденияҳош кожини мебошад, боз сиденияҳошам лифт. Ва инҷа люк дорад, дӯстон. Мошин бозор теҷе, ко? Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 2.8, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? 10-12. Расходаш 10 литр, 12 литр бе 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 744 67 70. Chevrolet Spark соли барориш 2018. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ду паҳлоникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, чӣ хеле ки дида истодед, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 54 000 километр пробег. Мултирол, рӯлош лифт. Ва ин ҳолати салони мошин. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.2, сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ба тақрибан 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 73 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 625 00 34. Хундай Соната соли барориш 2011. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник дӯстон. Ин ду сиденияҳои пеш обогрев сидений, инҷа сидиплеер дорад, монитор дорад, ҳама наворотош ҳаст. Мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 128 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденияҳои қафошам обогрев сидений дӯстон. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Ман ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 100 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 725 10 05. Хундай Соната соли барориш 2010. Ман ин намуди бернаи мошин. Вагон ахо гаштаги буда дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, инҷа центр замок, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник, инҷа сидиплеер дорад, мултирол, рӯлош лифт. Ҳай пробегиша нафаҳмидем дӯстон, хай ҳозир мефаҳмем ҳаракат кида. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожаный мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш газ дӯстон, газаш заводской. Расход чанд? Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Як солина ҳуҷҷатош дӯстон. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 886 99 01 92 869 22 00. Volkswagen Touran соли барориш 2008. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначаҳош электроника, коробкаш механик. Ва инҷа сидиплеер дорад дӯстон. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш чанд ако? Пробег. Пробегаш 200 ҳазор будааст дӯстон, 200 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин. Боз ман инҷо минибар дорад мана. Ягон роҳҳои дур ба сафар мекунед, боштон ба ҳузур кофе монда ягон чиза хӯрда мебуредтон. Шторкаҳои қафо. Мотор 1.9 TDI дӯстон, сӯзишвориш дизел. Расход чанд? Расходаш 7 литр, 8 литр ба 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуби техникӣ, дӯстон. Нархи мошин 75 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 808 00 70, 92 783 00 53.